аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. сомиёни азиз, дар ин барнома якчанд ҳикояи хурдро бароятон пешниҳод мекунам. шутур ва ҳаммоми маҳалла. марде аз шутур пурсид ки эй хушқадам, аз куҷо меоӣ? шутур гуфт, аз ҳаммоми гарми маҳалла меоям. мард гуфт, аз зонуи чиркину касифат маълум аст. он яке пурсид уштурро ки ҳай, аз куҷо меоӣ эй иқболпай? гуфт, аз ҳаммоми гарми кӯи ту. гуфт, худ пайдост дар зонуи ту. эй бародар, ҳар гоҳ касе аз давлату иқбол хабар медиҳад, дар ӯ нек назар кун ва бубин ки оё нишоне аз он фарру шукӯҳ дар ӯ ҳаст ё на. агар нишоне дар ӯ надидӣ, ҷо дорад ки ӯро муттаҳам кунӣ ки бегумон лоф мезанад. фавоиди гуруснагӣ. марде нони сабус мехӯрд. касе ӯро дар он ҳол диду пурсид, чаро ин нонро бо ин ҳама иштиҳову валаъ мехӯрӣ? мард посух дод, чун сахт гуруснам. гуруснагии зиёд нони ҷавро дар назар аз ҳалво ширинтар сохтааст. гуфт, ҷӯ аз сабр чун дуто шавад, нони ҷав дар пеши ман ҳалво шавад. пас тавонам ки ҳама ҳалво хӯрам. чун кунам сабре, сабурам лоҷарам. эй бародар, гуруснагӣ султони дороҳост. онро азиз бидор ва ба чашми ҳақорат нигоҳаш накун. ҳар ғизои нописанде ба сабаби гуруснагӣ гуворо мегардад. ҷӯ худ султони дороҳост ҳин, ҷӯ дар ҷон неҳ чунин хораш мабин. ҷумла нохуш аз маҷоат хуш шудааст. ҷумла хушҳо бе муҷоатҳо рад аст. албатта гуруснагӣ гавҳари камёб аст ки насиби ҳар кас нашавад. худ набошад ҷӯъ ҳар касро забун, ки налафзоре зандоза бурун. ҷӯ мархосони ҳақро доданд, то шаванд аз ҷӯ шери зӯрманд. ҷӯ ҳар ҷилфи гадоро кай диҳанд, чун алаф кам нест пеши ӯ ниҳанд. гови ғамнок аз рӯзии фардо. дар гӯшае аз замин ҷазираи сарсабзу пургиёҳест ки дар он гове зиндагӣ мекунад. гов аз субҳ дар алафзор мегардад ва то шом ба чаридан машғул аст ва то шаб ҳарчи алаф ҳаст мехӯрад ва чоқӯ сари ҳол меравад ки бихобад. аммо аз ҳамон лаҳза дар ин фикр аст ки фардо чӣ хоҳам хӯрд ва аз андӯҳи ғизои фардо монанди мӯ борику лоғар мешавад. вақте субҳ мешавад, дашт бори дигар сарсабз мегардад ва алафҳо то камар қад мекашанд. гов бо гуруснагиву валаи шадид ба чаманзор меравад ва дубора ҳамаи алафҳоро мечарад ва дубора чоқу фарбеҳ мегардад. аммо шаб боз ҳам дар андешаи ғизои фардои худ ғусса мехӯраду лоғар мегардад ва ин моҷаро солиёни сол такрор мешавад. гови аҳмақ ҳаргиз намеандешид ки чандин сол аст ки рӯзии ман бекаму кост фароҳам аст. дигар чӣ ҷои нигаронист? ҳеҷ нандешад ки чандин сол ман мехӯрам зин сабзазору зин чаман. ҳеҷ рӯзе кам наёмад рӯзиям, чист ин тарсу ғаму дилсӯзиям. боз чун шаб мешавад он гови зафт, мешавад лоғар ки ова ризқ рафт. эй бародар, нафси бадфармони одамӣ ҳамон гов аст ва он дашти сарсабз дуньёст. нафс ҳамвора дар ғами рӯзии фардост. солҳо хурд аст ва боз ҳам ба рӯзирасон эътимод надорад. худои карим низ дар қуръон фармудааст, ин шайтон аст ки ваъдаи фақру тиҳидастӣ ба шумо медиҳад. нафс он гов асту он даштин ҷаҳон, ку ҳаме лоғар шавад аз хавфи нон. ки чӣ хоҳам хӯрд мустақбал аҷаб, лӯти фардо аз куҷо созам талаб. солҳо хурдиву кам номад зихвар,
ترک مستقبل کن و ماضی نگر. لوتی پوتی خورده را هم یاد دار. منگر اندر غابی رو کم باش زار. مثنوی معنوی گنجی گرانارزش در خزینه معنوی ملت تاجیک و بشریت.